салом алейкум бародарон. қиссаро то охир гӯш кунед. Ин қисса шуморо дар ҳайрат меорад. Салом, номи ман Аҳмад. мо дар оила 7 нафар ҳастем. ман писари хурдӣ ҳастам. 3 бародарам оиладор шуда соҳиби фарзанд шудаанд. апаҳоям низ шавҳару фарзанд доранд. ҳар рӯзи зодрӯзам хурсанд мешудам ки боз 1 сол калон шудам. намедонам аз чӣ бошад ки 18 сола шудам ба назарам аҷиб метофт. ҳамеша худ ба худ андеша мекардам ки 18 сола шавӣ калон мешавӣ ва дигар ҳеҷ кас ба ту кордор намешавад. зиндагии мустақилонаат сар мешавад ва бо майли дил ҳаётатро тарзе ки худат мехоҳӣ идома медиҳӣ. аммо ба гуфти ман нашуд. пас аз 18 солагӣ боз 4 соли дигар дар донишгоҳ хондам. дар курси аввал духтарҳои зебо бо ман таҳсил мекарданд. духтарҳо хеле шармгин буданд ва бо писарҳои бегона гап намезаданд. аз байни онҳо Сабрина гуфтани духтарро интихоб кардам ва аксашро пинҳонӣ гирифта ба модарам нишон додам. ӯ ба модарам писанд омад ва баъд аз чанд муддате ба хостгорӣ рафт. падару модари Сабрина гуфтанд ки ҳоло духтари онҳо донишҷӯ ва ҷавон аст. 3 сол пас биёед. аз байн 1 сол гузашт. сафи духтарони бо тамкин дар аудитория, яъне синфхонаи мо камтар мешуданд. танҳо 3 духтари рӯймолдор ва шармгин боқӣ монду халос. гуфтам инаш ҳам ба хайр аст. Сабрина то ҳол дар сар рӯймол дошт ва духтари бо тамкин буд. аз ин хурсанд будам ки 1 сол пас ӯ ҳамсарам мешавад. аммо дар курси 3-юм коре шуд ки интизораш набудам. Сабрина дугонае ёфт ва аввал телефон ба даст шуд. баъд сару рӯяшро рангубор мекардагӣ шуд. дар нимсолаи дуввуми курси 3-юм рӯймол аз сараш дур шуд. дигар мисли пештара набуд. бо писарҳо озодона сухан мегуфт ва механдид. ман чанд бор ҷангаш кардам, аммо ӯ Сабринаи пешина набуд. ҳуқуқҳои худашро хуб медонист ва аз ман наметарсид. ӯро ба худо супоридам ва дилам аз дигарҳояш монд. беҳуда нагуфтанд ки бовариро ба 1 нафар гум карда ба ҳама шубҳа мекунӣ. пули зангирӣ низ дар хона сарф шуд. ба азобҳои давраи донишҷӯӣ ба зур тоб оварда худро тасаллӣ медодам ки кам монд Аҳмад, тоқат кун, кам монд. ман дар донишгоҳ кам телефонро истифода мебурдам. ҳамааш аз он ҷо шурӯъ шуд ки телефони қиматбаҳо харида бори аввал Инстаграм кушодам. интернет чунон маро ба худ кашид ки ҳар саҳар баъд аз хоби ширин бедор шудан аввал интернетро фаъол мекардам ва ба лентаву директ медаромадам. чанд муддат ҳамин хел идома кард. рӯзе дар вақти тамошои лентаи Инстаграм чашмам ба нафаре бархӯрд. дар аввал он қадар аҳамият надода ба ӯ лайк мондам. рӯзи дуюм боз ҳамон духтар дар сайти ман пайдо шуд. ин бор низ лайкаш мондам ва ба профили шахсияш даромада дигар суратҳояшро низ тамошо кардам. ба назарам бисёр зебо намуд. акнун интизор мешудам кай сурати навашро дар интернет мепартояд. баъди хатми донишгоҳ намедонам ё саводи кофӣ надоштам ё ҷои кор наёфтам ки роҳ пеш гирифтам сӯи ғарибӣ. дар он ҷо шабрӯз кор карда ба хона маблағ равон мекардам. сину солам ба 22 расида аҳли оилаамон дар фикри оиладор кардани ман афтода буданд. рӯзе модарам ба ман занг зада гуфт ки туро хонадор карданем. агар ягон духтарро таги чашм карда бошӣ, бигӯ ба хонаашон хостгорӣ равем. вале натавонистам ба модарам бигӯям ки якеро дӯст медорам, чунки ҳоло худи духтар аз ишқам хабар надошт. бар замми ин боварӣ доштам ки аҳли оилаамон ҳеҷ гоҳ духтареро ки интернет дорад келин намекунанд. оилаи мо хуб медонистанд ки ман пеш аз ин Сабрина гуфтани духтарро дӯст медоштам ва бо сабаби оне ки рӯймолро аз сараш дур кард, ман аз ӯ даст кашида будам. аммо ман ба худ боварӣ доштам ки ин дафъа ин духтарро ба роҳ медарорам ва намозхонаш мекунам. хулоса мани ошиқи шайдо ба гирдоби фикр фурӯ рафта чӣ кор карданамро намедонистам. хеле фикр карда ба хулосае омадам ки аввал бояд дили духтарро ёбам, баъд ягон илоҷ карда
волидонамро розӣ мекунам. тамоми ҷуръатамро ҷамъ карда рӯзе ба интернет даромадам ва ӯро ёфта ба ӯ навиштам: салом. духтар ҷавоб надод. чанд рӯзи дигар салом додам, вале ҷавоб нагуфт. дар ин миён ҳар рӯз аз хона занг зада мепурсиданд, ки чӣ кор кунем, ягон дӯстдошта дорӣ ё арӯсро худамон ёбем. ман имрӯзу пагоҳ гӯён вақтро кашол медодам, чунки интизори ҷавоби он нозанин духтар будам. билохира косаи сабрам лабрез гашт ва навиштам: саломи маро ҷавоб деҳ. ваъда медиҳам, ки туро ба занӣ мегирам. мо мардем, туро истифода бурда дар кӯча партофтанӣ нестам. духтар ҷавоб дод: салом, мо хона дорем. ростӣ баданам виҷирос зад, чунки ҷавоб додан ба смс-и ман ва киноя задани он зебосанам барои ман ғалаба буд. шаб як сурати он паричеҳраро, ки дар он рӯймоли тоҷикона дошт, ба модарам нишон додам. модарам баъди дидани сурат андешамандона гуфтанд: гумон кардам, ки ин духтарро дар ягон кино дидаам. суроғааш куҷост? вақте аз шаҳр будани духтарро ба модарам гуфтам, модарам дудила шуда гуфтанд: шаҳр? духтари шаҳрӣ дар деҳа магар тоқат мекунад? аз дасташ ягон кор меояд ё не? ту ба ӯ гуфтӣ, ки мо оилаи калонем, кору бори зиёд дорем. парво накунед оча, ман ҳамашро зери назорат мегирам. қаврашро меканам кор накунад. шӯхи омезона ҷавоб додам ба модарам. волидонам дили маро нашикаста ба хостгорӣ рафтанд. оилаи на он қадар сарватманд, аммо тоза будаанд, гуфт модарам баъди бозгашт аз хонаи арӯс ва илова кард. аммо слишком савримени метобанд. ҳамин тавр дилу бедилон волидонам ба хотири наранҷидани ман ба тӯи омодагӣ диданро сар карданд. вале рӯзе аз хонаи арӯс занг заданд. модарам бо худояш гап мезаду ман гӯш ба қимор менишастам, ки чӣ мегуфта бошанд. зоҳиран чунон вономуд мекардам, ки гӯё ба гапҳои онҳо гӯш намедодам, аммо тамоми ҳушу хаёлам ба телефон банд буд. модарам паст чизе гуфта телефонро хомӯш кард ва ба андеша рафт. апаам аз ӯ пурсид, ки чӣ гап шуд. вале модарам даст афшонда онҳо розианд гуфту аз паси корубори худаш шуд. ман дар куртаам намеғунҷидам. аз хурсандӣ наметавонистам дар як ҷой қарор истам. дилам мехост ба тамоми овоз фарёд занам, аммо шарм медоштам. дар дил худ ба худ ба волидони дӯстдоштаам 100 бор раҳмат мегуфтам, ки розӣ шуданд гул бар ин духтарашонро ба ман диҳанд. хулоса бо ҳавас хонаро таъмир намудам, зеро баъди 2 моҳ бояд тӯямон барпо мегашт. ба арӯс шарт мондам, ки ҳамаи суратҳояшро аз интернет пок кунад ва то рӯзи тӯямон ҳар рӯз хабар мегирифтам, ки мабодо боз ягон аксашро дар инстаграм намонда бошад. вале духтар ба қавлаш вафо карда дигар ягон акс намегузошт. бо худ ифтихор карда худ ба худ мегуфтам: дидӣ, ту лаҷоми ӯро ба даст гирифта метавонӣ, аҳмад. 2 моҳ дар як межа задан гузашт. ба тӯ як ҳафтаи дигар монда буд. ман таъмири хонаро ба охир расонда ҳар рӯз ба бозор мерафтам, то ки майдачӯйдаҳои заруриро харида камбудиҳоро бартараф созам. дар бозор низ духтарони зебо бисёр буданд, аммо ҳушу хаёли ман танҳо ба арӯсам банд буд. ба чашмам гӯё касеро намедид. аммо рӯзи тӯй фаро расид. он рӯз яке аз беҳтарин рӯзҳои ҳаёти ман буд. чунон хурсанд будам, ки ногуфтанӣ. ёру дӯстонам маро табрик карда орзуҳои нек менамуданд ва мани хушбахт бо чеҳраи шукуфон ба онҳо миннатдорӣ баён мекардам. аммо аз чӣ бошад, ки чеҳраи арӯс ғамгин ва хаёлаш парешон менамуд? гӯё ин тӯйро намехост. ман дар гӯшаш пичирозанон ҳархел шӯхиҳо мекардам, то ки рӯҳияашро бардорам, аммо арӯс ҳатто лабханд намезад. ин рафтораш бароям нохушоянд бошад ҳам чунон вономуд мекардам, ки дилсардии ӯро пай набурда истодаам. ҳамин тавр тӯй ҳам гузашт. қисми 3. шаби аввал ва ғарибӣ. ҳамаи хешу табор ба хонаҳояшон рафта, танҳо модари арӯс бо 2 амааш монданду халос. дилам мехост тезтар маро бо арӯс танҳо кунанд ва симои зебои ӯро дар интернет не, балки аз пеш бубинам. ниҳоят шаб фаро расид ва моро танҳо карданд. дидам,
ки арӯс на он қадар таъби хуш дорад. арӯсаш шарм медорад гуфта он шаб ба он нарасидам. саҳар барои хондани намози бомдод хестам. арӯс аллакай бедор буд ва либосҳои арӯсиашро мепӯшид. ба берун баромадам. модари арӯс ба тарафи ман тез-тез чашм медӯхт. ҷонибаш лабханд задам. модарам ба таҳораткунӣ рафт ва хуштоманам маро ба наздаш ҷиғ зад. ҳа духтар чӣ хел? маъқул шуд капгаки мо? дар оянда маълум мешавад холаҷон, гуфта ҷавоб додам. ҳамон рӯз модари арӯс рафт. дилам мехост ки тезтар шаб шавад. арӯс аз пайи корҳои худ саргардон буд ва ба ман тамоман аҳамият намедод. шаб баъди хондани намози хуфтан ба назди ӯ даромадам, вале пас аз ҳамхобагӣ бо арӯс худро бадбахттарин одами рӯи дунё эҳсос намудам, чунки дар ягон ҷои рахти хоби арӯсӣ хун дида намешуд. вале арӯсам саросима нашав гуфта маро дилпур мекард ки ягон айб надорад. бегуноҳиашро исбот карданӣ шуда духтар дар телефони ман навореро кушод ки аз баъзе духтарҳо хун намебарояд. хостам модарамро даъват кунам, аммо баъд дудила шуда мондам ки мабодо ман хато кунам. қарор додам ки саҳар арӯсро ба духтур бурда ҳақиқати ҳолро мефаҳмам. бо ҳамин тасмим хоб кардам. саҳар барои намози бомдод хестам. дар сари ҷои намоз фикр кардам ки ин интихоби ман буд. шояд ӯ рост мегӯяд, аз баъзеҳо хун намебарояд. диламро сагҳо меканданд. байни обу оташ монда чӣ кор карданамро намедонистам. модарам маро барои хӯрдани наҳорӣ даъват кард. хаёлолуд дар сари дастурхон нишаста тӯй пеши назарам меомад. чӣ қадар хурсандӣ, чӣ қадар орзуву ҳавас. дилам мехост ба модарам бигӯям ки арӯс духтар нест, вале боз дудила шуда хомӯш будам. аз шаби аввал дар дилам захме боқӣ монда. номусу виҷдонам маро азоб медод, вале шояд айби худам буд гуфта худро тасаллӣ медодам. хулоса суннати пайғамбарро пеши назар оварда гуноҳи арӯсро пӯшондам ва баъди 2 моҳи тӯямон ба муҳоҷират рафтам. қисми 4. мисс мечта. дар муҳоҷират рӯзи аввал пазмон шудам. пазмони паричеҳрае ки дар хона доштам. пас аз чанд вақт хабар омад ки фарзанддор мешавам. он рӯз ман хушбахттарин одами рӯи дунё будам. ҳар рӯз бо имо занг зада аз аҳволи хонавода хабардор мешудам. бо ҳамсарам низ бисёр муошират мекардам. як рӯз тибқи одат ба инстаграм даромадам. дар рӯйхати обуначиёни ман нафари наве бо номи мисс мечта пайдо шуда буд, вале аҳамият надодам. гирияи модар. рӯзе дар инстаграми ман сурати наварӯсам пайдо шуд. аз ғазаб қариб кафида будам. охир ман ӯро ба таври абадӣ аз истифодаи интернет манъ карда будам. чаро аз ман напурсида сураташро дар интернет партофтааст? бародаронам фаҳманд чӣ мегӯянд? ба рӯи модарам чӣ гуна нигоҳ мекунам? зуд телефонро гирифта ба хона занг задам, вале модарам ҷавоб надод. андактар худаш ба ман занг зад. бо ғазаб дод задам ки чаро арӯсро назорат намекунед? келинатон аз куҷои телефон ёфта рӯзи дароз телефонбозӣ мекунад. садои модарам гирьяолуд ба гӯш мерасид. ман ҳам аз суханҳои баланди худ пушаймон шуда паст фаромадам. сабаби гирьяашро пурсида гуфтам. модарҷон чӣ шуд? аз гапҳои ман хафа шудед? бахшиш. не аҳмадҷон, ба овози ҳазин ҷавоб дод модарам. худашро ба зур дошта истодааст. пас барои чӣ гирья доред? гуфта пурсидам. имрӯз арӯс бо апаат ҷанг кард. дар дасташ телефон дида пурсидем ки онро аз куҷо гирифтааст. корат набошад гуфта бо ҳардуи мо хархаша кард. баъд ба касе занг зада гуфт ки биё маро аз ин девонахона бар. аҳмадҷон бовар кун, мо ба вай ҳеҷ чиз нагуфтем. вақтҳои охир худаш ҳамеша зани расиян шудам гуфта киноя мезад ва худ ба худ ғурба мекард. аз вақти ба русия рафтани ту қошу қовоқаш овезон буд. имрӯз гӯё бо ҳамин баҳона ба як мошини сиёҳшиша нишаста рафт. ҳеҷ гап нест доча, ман ҳоло ба хонаи онҳо занг мезанам гуфта бо дили ранҷур телефонро хомӯш кардам. шумхабар. ба хонаи хуштоманам зуд занг задам. телефонро модари арӯс бардошта гуфт ки духтараш ба беморхона рафтааст. таъкид намудам ки ҳамин ки омад зуд ба ман занг занад ва телефонро хомӯш кардам. бегоҳ нашуда аз рақами хуштоманам занг омад.
бо гумони он ки занам занг зада истодааст саросимавор гӯширо бардоштам, вале аз он тараф хушноманам: салом бачаам, шояд арӯсат ба хонаи шумо рафта бошад ки ба хона наомад, гуфт. мӯи баданам виҷирост зад, чунки ман нав ба хона занг зада будам ва модарам гуфтанд ки арӯс наомадааст. ҳамин тавр як ҳафта суроғашон накардам. аммо дилам об мешуд. охир мо бояд фарзанддор мешудем. ман бо орзуву ҳавас тӯй карда нақшаву ниятҳои бисёре доштам. ҳамон рӯз ба интернет даромадам ва арӯсамро дар пеши мошини бегона бо як марди бегона дидам. суруд мехонд ва механдид. аз ҳамон рӯз ба интернет дигар намедароям. андактар ба ман занг зада гуфтанд ки арӯс исқоти ҳамл намуда кӯдакро нобуд кардааст. ҳамин тавр арӯсе аз интернет ёфтаам маро дар пеши падару модар, хоҳару бародар, хешу табор ва ҳамсояҳо сархаму шарманда кард. гумон мекунам аз ман нодонтар, аз ман ахмақтару сода касе нест. шумо дар бораи ман чӣ фикр доред? бо эҳтиром, аҳмадҷон. ба канали Хун обуна шавед ва лайкро фаромӯш накунед.